ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақтро аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳои ин соат Ғунчагул Нурализода. Сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. рушди авиатсияи гражданӣ, муаррифии ҳавопаймои нави ширкати ҳавопаймоии Somon Air дар ин замина. қабули ҳавопаймои нави муосир нави Boeing 737 Max 8 боз як қадами устувор дар рушди соҳа, баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ, таъмини бехатарии парвозҳо ва таҳкими нуфузи ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ба шумор меравад. душанбе мизбони шаҳру ноҳияҳои мамлакат идомаи баргузории рӯзҳои фарҳанги шаҳру ноҳияҳо дар пойтахт. бахшида ба 35-солагии истиқлолият ҷумҳурии Тоҷикистон иншоотҳое ки ба соҳаҳои гуногун аз ҷумла соҳаи маориф, тандурустӣ, варзиш ва дигар соҳаҳо тааллуқ дорад ба анҷом расондем. саломатии ҷомеа дар мадди назар, ташкили тадбирҳои мусоидаткунанда дар шаҳраку маҳаллаҳо. шахсони маъюбе ки барҷомонда дар хонаҳо мебошанд, дар хонаҳо рафта аз муоинаҳо гузарондем. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии вақт соати 21 аз телевизиони Душанбе. бо мақсади баррасии масъалаҳои ҳалталаби соҳаҳои гуногун дар шаҳри Душанбе мунтазам ҷаласаву чорабиниҳои гуногун роҳандозӣ карда мешавад. ҳамоиши навбатӣ дар робита ба ҳалли як қатор масъалаҳои соҳаи маорифи пойтахт ташкил карда шуд. гузориши ҳамкоронамон бо пайгирии ҳамин мавзӯъ омода шудааст. дар лицеи Умари Хаёми шаҳри Душанбе ҷаласаи корӣ вобаста ба баррасии як қатор масъалаҳои муҳими соҳаи маорифи пойтахт баргузор гардид. дар кори ҷаласа муовинони раиси шаҳри Душанбе, намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, роҳбарияти сарроисати маорифи шаҳри Душанбе, роҳбарони муассисаҳои тобеи соҳа, мудирони шуъбаҳои маорифи ноҳияҳои пойтахт, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ иштирок намуданд. зимни ҷаласа масъалаҳои муҳими соҳаи маориф аз ҷумла тибқи талаботи амалкунанда ба роҳ мондани раванди қабули кӯдакон ба синфи якуми муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе, таъмини шаффофият ва риояи талаботи қонунгузорӣ ҳангоми қабули хонандагон ба муассисаҳои таҳсилоти умумии таълимияшон ба забони русӣ, инчунин ташкилу баргузории озмунҳои қабули хонандагон ба муассисаҳои таълимии типи нав, гимназияҳо ва литсейҳо мавриди баррасии амиқ қарор гирифтанд. ҳамзамон масъулин масъалаи омодагии муассисаҳои таълимии пойтахтро ба соли нави таҳсилӣ 2026-2027 муҳокима намуда, ба корҳои таъмиру тармим, омодасозии синфхонаҳо, таъмини муассисаҳо бо лавозимоти зарурии таълимӣ, риояи талаботи санитариву гигиенӣ ва муҳайё намудани шароити мусоиди таълиму тарбия таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карданд. дар идомаи ҷаласа рафти иҷрои қарори раиси шаҳри Душанбе аз 1 апрели соли 2026 дар бораи таъсиси ситод оид ба назорати истеҳсол ва саривақт харид намудани либосҳои мактабӣ низ баррасӣ гардид. таъкид карда шуд ки таъмини хонандагон бо либоси мактабии босифат мутобиқ ба талаботи муқаррар гардида ва дастрас барои аҳолӣ яке аз самтҳои муҳими фаъолияти сохторҳои масъул ба ҳисоб меравад. аз рӯи масъалаҳои рӯзномаи ҷаласа масъулини сохторҳои дахлдор бо гузориш ва маълумотҳои таҳлилӣ баромад намуда оид ба вазъи кунунии соҳа, мушкилоти мавҷуда ва роҳҳои ҳалли онҳо андешаронӣ карданд. дар баробари ин барои боз ҳам такмил додани фаъолияти муассисаҳои таълимӣ, баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии соҳаи маориф ва таъмини иҷрои саривақтии вазифаҳои гузошташуда пешниҳодҳои мушаххас ироа гардиданд. дар анҷоми ҷаласа ба роҳбарии сохторҳои дахлдор ва муассисаҳои таълимӣ ҷиҳати иҷрои босифат ва саривақтии вазифаҳои муайяншуда, риояи шаффофият дар раванди қабул, омодагии ҳамаҷониба ба соли нави таҳсил ва тақвияти назорат аз болои фаъолияти муассисаҳои таълимӣ дастуру супоришҳои мушаххас дода шуданд. дар ҷаҳони имрӯз рақобат дигар танҳо байни ширкатҳо нест, балки байни суръат, сифати хизматрасонӣ ва эътимод сурат мегирад. кишваре ки инфраструктураи нақлиётии худро нав мекунад, дар асл иқтисоди худро бо суръати замон мутобиқ месозад. дар ин росто дар фазои авиатсионии кишвар қадамҳои устувор гузошта шуд. ин навбат ширкати ҳавопаймоии Somon Air соҳиби ҳавопаймои нави Boeing 737 Max 8 гардид. ин тадбир дар доираи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба рушди соҳаи авиатсияи гражданӣ ва тавсеяи имконоти ҳаллу нақли ҳавоӣ амалӣ гардид. имрӯз барои ширкати мо ва дар маҷмӯъ барои соҳаи авиатсияи граждании ватани азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи таърихӣ ва хотирмон мебошад. қабули ҳавопаймои нави муосир нави Boeing 737 Max 8 боз як қадами устувор дар рушди соҳа, баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ, таъмини бехатарии парвозҳо ва таҳкими нуфузи
ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ба шумор меравад. маросими тантанавии истиқболи ҳавопаймои нав дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе баргузор шуд. дар ин маросим роҳбарияти агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарияту кормандони масъули ширкати Somon Air ва шарикони байналмилалӣ иштирок доштанд. иброз шуд ки бо шарофати таваҷҷӯҳ дастгирии доимии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мамлакат инфрасохтори нақлиёт пайваста рушд намуда, соҳаи авиатсия муосир мегардад ва барои тавсеяи минбаъдаи шабакаи хатсайрҳо ва рушди ҳамлу нақли байналмилалии ҳавоӣ шароити мусоид фароҳам оварда мешавад. ҳамчунин гуфта шуд ки ворид гардидани ҳавопаймои нав марҳилаи навбатии татбиқи барномаи навсозии парки ҳавопаймоии ширкати Somon Air буда саҳми муҳим дар рушди минбаъдаи авиатсияи граждании ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ҳавопаймои нав ба номи Абуалӣ ибни Сино, донишманд, файласуф ва табиби барҷаста, яке аз бузургтарин намояндагони афкори илмии тоҷику форс бахшида шудааст. ноил гардани ширкати ҳавопаймоии Somon Air ба чунин дастовард бевосита аз дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва пойдории сулҳу субот дар кишвар шаҳодат медиҳад. боиси хушнудист, ки дар арафаи таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ширкати Somon Air парки ҳавопаймоии худро бо 2 ҳавопаймои нави Boeing 737 Max 8 афзоиш медиҳад. аллакай дар моҳи август мо самти нав аз Душанбе мо бо пойтахти ҷумҳурии Беларусия шаҳри Минск пайваст хоҳем кард. طبق اطلاع هواپیمای بوینگ 737 مکس 8 برای انتقال 174 مسافر پیش بینی گردیده دارای 12 جای صنف بیزنس و 162 جای صنف اقتصادی می باشد. هواپیما با محرک‌های نسل نو و تجهیزات معاصر آویاسیونی مجهز بوده با ثمرانکی بلند سوزشواری، مسافه بیشتر پرواز، مطابقت با طلبات اکولوژی و سطح بلند راحت برای مسافران فرق می‌کند. тавре масъулин мегӯянд то охири моҳи августи соли 2026 ворид гардидани ҳавопаймои дуюми Boeing 737 Max дар назар аст, ки он ба исми поягузори адабиёти классикии форсу тоҷик Абу Абдуллоҳи Рудакӣ номгузорӣ шавад. طبق اطلاع عین زمان پارک هواپیمایی شرکت Somon Air از 7 هواپیمای نوع بوینگ 737 800، بوینگ 737 900 و بوینگ 737 مکس 8 عبارت می باشد. дар шаҳри душанбе рӯзҳои фарҳанги шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии тоҷикистон бо шукӯҳ омади хос идома доранд. ин чорабиниҳои фарҳангӣ бо мақсади муаррифии анъанаҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва дастовардҳои сокинони минтақаҳои гуногун баргузор мешаванд. зимни ин тадбир меҳмонон аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва барномаҳои ҷолиби консертӣ баҳра мебаранд. иқдоми мавриди назар ба таҳкими дӯстӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва ваҳдати миллӣ мусоидат мекунад. дар доираи тадбирҳои фарҳангиву маърифатӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар боғи кӯдакони шаҳри душанбе рӯзҳои фарҳанги ноҳияи балҷувон баргузор гардид. дар чорабинии намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва ноҳияи балҷувон иштирок намуданд. чорабинӣ ба намоиши дастовардҳои иҷтимоиву иқтисодии фарҳангӣ ва сайёҳии ноҳия бахшида шуда, сокинону меҳмонони пойтахтро бо имкониятҳои ин гӯшаи зебоманзари кишвар аз наздик ошно намуд. самти асосии ноҳияи балҷувон кишоварзӣ, чорводорӣ, занбури асҳафараи бохкор мебошад. дар 6 моҳи соли сипаришуда ҳаҷми маҳсулоти кишоварзиро ба 123,2 миллион сомонӣ расонида шудааст. мо кӯшиш ба харҷ дода истодем, ки тамоми он нақшаҳое ки ба зимма гузошта шудааст ё ки бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон, иншоотҳое ки ба соҳаҳои гуногун аз ҷумла соҳаи маориф, тандурустӣ, варзиш ва дигар соҳаҳо тааллуқ дорад, ба анҷом расондем. баҳри иҷроишон тамоми саҳму кӯшиши худро равона месозем.
аз нахустин лаҳзаҳои боздид фазои хоси фарҳанги минтақа эҳсос мешуд. балҷувон ки бо табиати нотакрор, кӯҳҳои сарбафалак кашида, чашмаҳои мусаффо ва таърихи кӯҳани худ маъруф аст, имрӯз ба яке аз минтақаҳои дорои имкониятҳои васеъи рушди сайёҳӣ ва кишоварзӣ табдил ёфтааст. маҳз ҳамин хусусиятҳо дар маркази таваҷҷӯҳи намоишгоҳ қарор гирифта, иқтидори иқтисодиву фарҳангии ноҳияро ба таври фарогир муаррифӣ намуданд. бахши ҳунарҳои мардумӣ низ яке аз ҷолибтарин гӯшаҳои чорабинӣ ба ҳисоб мерафт. намунаҳои чакандӯзӣ, гулдӯзӣ, қолинбофӣ, кандакорӣ ва дигар ҳунарҳои қадимаи мардумӣ аз ҷониби ҳунармандони ноҳия пешниҳоди меҳмонон гардида, аз ҳифзи анъанаҳои миллӣ ва рушди ҳунарҳои мардумӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ шаҳодат медоданд. ҳамзамон дар ҳошияи чорабинӣ ярмаркаи фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ доир гардида, сокинону меҳмонони пойтахт имкон пайдо намуданд ки маҳсулоти тару тоза ва аз ҷиҳати экологии тозаи истеҳсоли ноҳияро дастрас намоянд. дар ярмарка навъҳои гуногуни меваю сабзавот, асал, маҳсулоти чорводорӣ ва дигар маҳсулоти ниёзи аввалия бо нархҳои дастрас пешниҳоди харидорон гардид. рӯзҳои фарҳанги ноҳияи балҷувон дар пойтахт на танҳо муаррифии як минтақа, балки таҷассумгари заҳмати созандаи мардум, эҳтиром ба мероси фарҳангӣ ва дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ маҳсуб меёбад. чорабинӣ бори дигар нишон дод ки ноҳияи балҷувон бо иқтидори табиӣ, фарҳанги ғанӣ ва мардуми меҳнатдӯсташ дар пешрафти тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзанда дорад. фарҳангу фароғатии ба номи Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе ба як майдони пурҷӯшу хурӯши идона табдил ёфт. инҷо рӯзҳои фарҳанги ноҳияи Дарвоз бо шукӯҳу шаҳомати хос баргузор гардид. дар доираи ин чорабинӣ сокинон ва меҳмонони пойтахт имкон пайдо карданд ки дар ин боғи зебои бо номи шоири бузурги классик Абулқосим Фирдавсӣ бо таърихи бой, тамаддун ва ҳунарҳои мардумии ин гӯшаи бостонии Тоҷикистон наздиктар шинос шаванд. дар саҳни боғи Абулқосим Фирдавсӣ хаймаҳои бо тартиб ташкил шуда буданд ки дар онҳо маҳсулидастони устоҳои косиб, қолинбофон, зардузон ва кандакорони Дарвоз ба намоиш гузошта шуданд. тӯҳфаҳои табиат, меваҳои шаҳдбори Дарвоз, асали табиӣ ва гиёҳҳои шифобахши кӯҳӣ диққати ҳамаро ба худ ҷалб мекарданд. авҷи чорабиниро барномаи бо шукӯҳи ҳунарҳои санъаткорони ноҳия ташкил дод. садои сурудҳои дилнишин ва навозиши созҳои суннатӣ дар тамоми гӯшаву канори боғи ба номи Абулқосим Фирдавсӣ танин андохта ба сокинони пойтахт уқёнусе аз хотироти фаромӯшнашаванда ва рӯҳияи баланд бахшиданд. рӯзҳои фарҳангии ноҳияи Дарвоз бори дигар собит намуданд ки кӯҳистони мо на танҳо бо табиати зебо, балки бо мардуми ҳунарманд ва мероси гаронбаҳои фарҳангии худ ифтихор дорад. дар доираи корҳои ободонию созандагӣ бахшида ба таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе корҳои васеъи мунфаршкунӣ ва асфалтпӯшии роҳҳои дохили маҳаллаҳо бо сифати баланд ба анҷом расонида шуданд. имрӯз сокинони маҳаллаи Сомони 2 ноҳия тавонистанд 500 метр роҳи ҳудуди маҳалларо асфалтпӯш намоянд. гузориш дар ин бора. дар доираи тадбирҳои созандагию ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҳаллаи Сомон 2 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе роҳи дохили маҳалла пурра асфалт пӯш карда шуд. корҳои мунфаршкунӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ ва бо саҳми соҳибкорону сокинони маҳалла амалӣ гардида ба беҳтар гардидани ҳолати роҳҳои дохилӣ ва таъмини рафту омади бемаъмунияти сокинон мусоидат менамояд. тавре масъулин иброз доштанд, ободонии роҳҳои маҳалла яке аз самтҳои муҳими корҳои созандагӣ ба ҳисоб рафта дар баробари беҳтар намудани намои маҳаллаҳо барои баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ ва фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагӣ нақши муҳим дорад. сокинони маҳалла аз татбиқи ин иқдом истиқбол намуда изҳор доштанд ки бо асфалтпӯш гардидани роҳ ҳаракати нақлиёт ва пиёдагардон
осонтар гардида мушкилоти чандин солаи онҳо бартараф мешавад. ба гуфтаи онҳо чунин корҳои ободонӣ шаҳодати таваҷҷӯҳи мақомоти маҳаллӣ ба беҳтар намудани шароити зиндагии аҳолӣ мебошад. тибқи иттилои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсӣ дар доираи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон то имрӯз дар ҳудуди шаҳраку маҳаллаҳои ноҳия зиёда аз 14 километр роҳҳои дохилӣ асфалтпӯш гардиданд. ин тадбирҳо дар ҳамкорӣ бо соҳибкорон ва сокинон амалӣ шуда корҳои ободонӣ дар дигар маҳаллаҳои ноҳия низ идома доранд. дар шаҳри душанбе маросими тантанавии ифтитоҳии идораи нави фурӯши ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди себистон баргузор гардид. чорабинии мазкур бо иштироки намояндагони мақомоти давлатӣ, роҳбарияти ширкат, шарикони рушд, доираҳои соҳибкорӣ, намояндагони воситаҳои ахбори омма, сокинону меҳмонони пойтахт баргузор шуда, ҳамчун оғози марҳилаи нави фаъолияти ширкат дар самти рушди бозори манзили истиқоматӣ арзёбӣ гардид. дар оғози ҳамоиш роҳбарияти ширкати себистон меҳмононро хайрамақдам гуфта барои ҳузури онҳо дар ин чорабини муҳим изҳори сипос намуданд. ҳамзамон барои таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти давлат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷиҳати фароҳам овардани фазои мусоид барои рушди соҳибкорӣ ва соҳаи сохтмон арзи миннатдорӣ баён гардид. таъкид шуд ки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди себистон фаъолияти худро соли 2018 бо бунёди нахустин бинои истиқоматӣ дар шаҳри Душанбе оғоз намуда дар як муддати нисбатан кӯтоҳ ба яке аз ширкатҳои пешсафи соҳаи сохтмон табдил ёфтааст. дар ин давра ширкат як қатор маҷмӯъаҳои истиқоматӣ ва иншооти таъиноти гуногунро мавриди истифода қарор дода фаъолияти худро дар шаҳру ноҳияҳои кишвар густариш додааст. дар ҷараёни чорабинӣ ба як қатор шарикони фаъоли ширкат барои ҳамкориҳои судманд ва саҳми арзанда дар татбиқи лоиҳаҳои сохтмонӣ сипосномаҳо тақдим гардид. баъдан барои меҳмонон барномаи фарҳангию консертӣ бо иштироки ҳунармандони маъруфи кишвар пешниҳод шуд, ки фазои донаро боз ҳам рангоранг намуд. имрӯз барои ширкати себистон як рӯзи таърихӣ аст, ки аввалин шуда дар ҷумҳурии тоҷикистон дафтари фурӯши хонаҳои худро бо лоиҳаҳое ки сохта ба истифода додааст пешниҳоди мизоҷон гардонид ва тамоми сокинон бе мушкилӣ, бе мамоният метавонанд ба офиси фурӯши ширкати себистон омада маълумотҳои заруриро дастрас намоянд. ширкати себистон ҳамеша кӯшиш менамояд, ки барои мизоҷон манзилҳои дастрас ва замонавиро сохта ба истифода диҳад. дар идомаи ҳамоиш офиси нави фурӯши ширкат ба ҳозирин муаррифӣ гардид. зикр шуд, ки офиси мазкур бо истифода аз технологияҳои муосир ва усулҳои нави хизматрасонӣ таъсис дода шуда тамоми лоиҳаҳои амалкунанда ва ояндадори ширкатро дар як марказ муттаҳид месозад. дар ин ҷо барои мизоҷони имконияти шиносоӣ бо нақшаҳои манзил, моделҳои лоиҳаҳо, гирифтани машворати касбӣ, муқоисаи пешниҳодҳо ва интихоби манзили мувофиқ фароҳам оварда шудааст. инчунин сокинон метавонанд дар бораи шартҳои харид, тартиби пардохт, имтиёзҳо ва дигар хизматрасониҳои ширкат маълумоти муфассал дастрас намоянд. дар фарҷоми чорабини иштирокиён аз толорҳои офиси нав ва имкониятҳои он боздид намуда бо фаъолияти бахшҳои гуногуни маркази фурӯш аз наздик шинос шуданд. ба онҳо лоиҳаҳои мавриди сохтмон, нақшаҳои рушди ширкат ва имкониятҳои нави соҳибманзилшавӣ муаррифӣ гардиданд. офиси нави фурӯши ширкати себистон дар кӯчаи Фотеҳ Неӯзии ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе ҷойгир буда, минбаъд ба сокинони пойтахт ва дигар минтақаҳои кишвар хизматрасонӣ хоҳад кард. бо натиҷагирӣ аз фаъолияти шашмоҳаи якуми соли 2026 дар муассисаҳои олии таълимӣ баргузории нишастҳои хабарӣ идома дорад. дар ин замина бо иштироки хабарнигорон ва роҳбарияти муассиса дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саймимӣ Раҳимов нишасти матбуотӣ роҳандозӣ шуд. ضمن نشست مطبوعاتی دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان به نام سیمومین رحیموف اطلاع داده شد که در سال تحصیلی 2026-2027 در 5 اختصاص عمل کننده مؤسسه زیاده از 11749 نفر داوطلب، بیش از 1020 نفر دانشجو، از این 417 نفر طریق رایگان، 603 نفر طریق شرطنامه‌ای و 65 نفر طبق کوت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان طریق مرکز ملی تحصیل نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به دانشکده راه یافته رسما قبول گردیدند.
дар идома иттилоъ дода шуд ки ҳоло донишкада дорои 43 синфхонаи фаннӣ бо 2150 ҷои нишаст, 5 синфхонаи компютерӣ, дорои 230 компютери корӣ мебошад. Инчунин дар донишкада барои баргузории машғулиятҳои варзишии тахассусӣ 19 толору майдонҳо, аз ҷумла толори гимнастика, гӯштчингирӣ, бозиҳои варзишӣ, толори якҳарбаҳои шарқӣ, бокс, тирпаронӣ, вазнбардорӣ, 2 майдони бозӣ барои футбол, 1 майдон барои бозии футболи хурд, 2 майдонча барои бозии волейбол, 4 майдони бозии баскетбол ва 1 майдони варзиши сабук мавҷуд мебошад. иттилоъ дода шуд ки бо мақсади баланд бардоштани иқтидори илмии муассиса дар айни ҳол 31 нафар омӯзгор ба корҳои илмӣ тадқиқотӣ ҷалб гардида, аз ин шумора дар соли таҳсили ҷорӣ 3 нафар рисолаи илмии худро бо муваффақият анҷом дода, 1 нафар доктори илм ва 2 нафар сазовори дараҷаҳои номзади илм гардиданд. ҳамзамон иттилоъ дода шуд ки дар давраи ҳисоботӣ 72 нафар донишҷӯи донишкада дар 27 кишвари хориҷ дар 15 мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ба таври фаъол иштирок намуда, соҳиби 71 медал гардиданд ки аз ин шумора 37 адади он тилло будааст. зимни нишаст таъкид гардид ки дар донишкада 82 нафар номзад ба устоди варзиш ва устодони варзиш фаъолият доранд. Танҳо дар соли таҳсили ҷорӣ 6 нафар соҳиби унвони номзад ба устоди варзиш ва 3 нафар соҳиби унвони устоди варзиш гардиданд, ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли қаблӣ 2 адад зиёд будааст. баргузории мунтазами маъракаи корвони саломатӣ аз ҷониби табибони марказҳои саломатии шаҳрӣ дар ҳамкорӣ бо маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳри Душанбе ба ҳукми анъана даромада барои сокинони пойтахт манфиати зиёд дорад. Маъракаи навбатӣ дар амбулаторияи тиббии оилавии рақами 2 маркази саломатии шаҳрии рақами 2 ноҳияи Сино баргузор гардид. ҳамкорони мо низ аз ҷараёни ин чорабинӣ гузориш медиҳанд. маъракаи навбатии корвони саломатӣ дар амбулаторияи тибби оилавии рақами 2 воқеъ дар маҳаллаи Чортепаи ноҳияи Сино бо иштироки табибони соҳибтаҷрибаи маркази саломатии шаҳрии рақами 2, маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳри Душанбе ва дар доираи даҳаи ширмаконӣ баргузор гардид. дар ҷараёни чорабинии шаҳрвандон аз муоина ва ташхиси ройгони мутахассисони соҳа аз ҷумла табибони дилу рагҳои хунгард, асабшинос, чашм, гурда, шуш ва роҳҳои нафас, инчунин ташхиси фишори хун, диабети қанд ва дигар бемориҳо баҳравар шуданд. ҳамзамон мутахассисон ба муроҷиаткунандагон оид ба пешгирӣ, ташхис ва табобати саривақтии бемориҳо машварату тавсияҳои муфид пешниҳод намуданд. дар ҳамкорӣ бо кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳри Душанбе ба сокинон оид ба пешгирии бемориҳои сироятӣ ки бештар дар фаслҳои тобистон ва тирамоҳ паҳн мешаванд, инчунин риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва аҳамияти эмгузаронӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронда шуданд. ҳадафи асосии иқдоми корвони саломатӣ таъмин намудани дастрасии аҳолӣ ба хизматрасонӣ бо сифати тиббӣ ва таҳкими корҳои пешгирикунанда мебошад. давоми 5-6 соли охир тибқи нақшаи раиса тандурустии шаҳри Душанбе дар минтақаҳое ки аз ноҳияи рӯдакӣ ба минтақаҳои мо ворид гаштанд, мунтазам дар як ҳафта як маротиба корвони саломатӣ гузаронида мешавад. дар ин рӯзҳо мо аҳолии ҳамон минтақаҳоро ба марказ даъват карда, инчунин занҳои ҳомиладор, кӯдакони маъюб, шахсони маъюбро даъват карда аз муоинаҳои табибони соҳаи маъдуд, муоинаи рентген, муоинаи ЭКГ ва муоинаи ултрасадоро бо таври ройгон мегузаронем. зимни чорабинии гурӯҳи корӣ дар якҷоягӣ бо табибони маркази саломатии шаҳрии рақами 2 ноҳияи Сино сокинони маҳалларо ба таври ройгон ташхис ва муоина намуданд. бештари муроҷиаткунандагон аз хизмати асабшинос, кардиолог, табибони чашм, гӯшу гӯлӯбинӣ, мутахассисони бемориҳои ҳозима ва ташхиси рентгенӣ истифода бурданд. амбулаторияи мо дар 2 маҳалла хизмат мерасонанд. маҳаллаи Чортепа привокзалия ки иборат аз 3627 аҳолиро дар ҷой дар бар мегирад. аз он ҷумла умум 64 нафар маъюб дорем. ҳастанд маъюбоне ки барҷа мондаанд, онҳоро мунтазам дар хона рафта муоинаи тиббӣ мегузаронем ва кӯшиш менамоем ки онҳо аз хизматрасонии мо баҳравар шаванд. бояд зикр намуд ки маъракаи корвони саломатӣ бо мақсади пешгирии бемориҳо, баланд бардоштани фарҳанги тиббии аҳолӣ ва татбиқи ҳадафҳои дурнамои пешгирӣ ва назорати бемориҳои ғайрисироятӣ ва осеббардорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2030 ба таври мунтазам баргузор карда мешавад.
با مقصد اجرای بندهای دخلدار استراتژی ملی فعالگردانی نقش زنان در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021-2023 و برنامه دولتی رشد عائله در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2024-2028 از جانب شعبه کار با زنان و عائله ناحیه فردوسی در شهرک و محله‌های ناحیه پیوسته چهاربینی‌های آموزشی و معرفتی برگزار کرده می‌شوند. تفصیلات بیشتر در این باره. اینجا مؤسسه تا مکتبی فیل و پرنده در محله سامونی ناحیه فردوسی شهر دوشنبه است. مؤسسه با محیط زیبا و زمانوی و فضای مساعد تربیوی برای کودکان فعالیت خود را به راه مانده است. در اینجا برای فراغت و تربیت کودکان تمام شرایط ضروری مهیا بوده. آنها در محیط سالم و آرام به تعلیم و تربیت فرا گرفته شدند. با تشبث شعبه کار با زنان و عائله ناحیه فردوسی این نوبت در مؤسسه چهاربینی‌های معرفتی سازمان داده شد. هدف چنین همایش‌ها بلند برداشتن معرفت عائله‌داری، ترغیب فرهنگ ملی و آموزش طرز آماده نمودن خوراک‌های عنعنوی تاجیکی میباشد. ضمناً در آشخانه تابستانه مؤسسه مربیان طرز آماده نمودن چند نوع خوراک‌های ملی را به نمایش گذاشتند. آنها از خصوصیت‌های غذایی خوراک‌های ملی، رعایت قاعده‌های بهداشت هنگام پخت و پز و اهمیت استفاده محصولات طبیعی و محلی معلومات پیشنهاد کردند. ذکر گردید که ترغیب خوراک‌های ملی نه تنها برای حفظ عنعنه‌های نکینیاگان بلکه برای تربیت نسل نوروز در روحیه احترام به فرهنگ ملی و تشکر استفاده غذای سالم نیز اهمیت مهم دارد. مسئولان شعبه کار با زنان و عائله ناحیه فردوسی ابراز داشتند که چنین چهاربینی‌ها من بعد نیز در مؤسسه‌های تعلیمی و محله‌های ناحیه ادامه یافته برای تحکیم ارزش‌های عائله‌داری، بلند برداشتن معرفت زنان و مادران و حفظ و احیای سنت‌های ملی مساعدت خواهند کرد. در دایره بازی‌های دوره 13 چمپیونات تاجیکستان میان دسته‌های لیگ عالی دسته‌های رگار تدازی ترسونزاده و استقلال دوشنبه در ورزشگاه تالکو آرنا به هم آمدند. دسته رگار تدازی ترسونزاده با حساب 1-0 پیروزی به دست آورد. این پیروزی برای دسته شهر ترسونزاده تاریخی ارزیابی می‌شود. رگار تداز پس از 7 سال توانست در لیگ عالی بر تیم استقلال غلبه به دست آورد. همزمان این اولین پیروزی خانگی رگار تداز بر استقلال در 15 سال اخیر می باشد. همچنین در آستانه 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان دومین چمپیونات جهان اوید به گشتن ملی گشتنگیری برگزار می شود. در مسابقه اشتراک ورزشکاران زیاده از 70 کشور جهان در نظر بوده. آن یکی از بزرگترین چهاربینی‌های بین المللی ورزشی تاجیکستان در سال جاری محسوب می یابد. خاطر رسان می شویم که رقابت‌ها در 9 کاتگوری وزن‌ها، 3 کاتگوری بین زنان و 6 کاتگوری بین مردان برگزار می گردد. тамошобинини азиз, фарҷоми барномаи иттилоти вақт аст. дар фарҷом бароятон саломатию сарбаландӣ орзу мандем. хайр, пирӯзманд бимонед.